бардошти шумо аз ин саммити сарони кишварҳои арабу мусулмон ва иёлоти муттаҳидаи амрико дар арабистони саудӣ чӣ гуна аст? хеле шуда буд ки тоҷикистон дар вохӯриҳо, дар муътамарҳо, дар ҷамъоматҳо, дар ҳамоишҳо иштирок мекард ки баъзеҳо тоҷикистон танқид мекарданд, охир ҷумҳурӣ бо фалон кишварҳо шарокати стратегӣ дорад, вале дар вохӯрӣ иштирок мекунад ки дар онҷо ин ширкат мушорикини ин муттафиқон стратегииш нестанду тоҷикистон аст. хуб тоҷикистон бино ба манофеи худ ва дар чаҳорчӯби бисёр пеш бурдани сиёсати бисёр самтии худ комилан ҳаққи комил дорад дар ҳар гуна вохӯриҳо иштирок кунад, бо шарте ки иштирок дар чунин нишасту муътамару ҳамоишу ғайру ҳоказо ба манфиати ҷумҳурӣ бошад. ба вижа дар чунин ҳамоишҳое ки дар мавриди муборизаи муштарак алайҳи терроризм ё ифротгароӣ бошад, чун тоҷикистон ҳамеша ба қавли маъруф дар хатти аввали мубориза алайҳи терроризм қарор дорад ва бо кишвари ноороми чун афғонистон марзи тӯлонии 1400 километра дорад. Нашавад ки иштирок дар ин ё он вохӯрӣ тоҷикистонро водор кунад ба гузоштани қадамҳое ки аслан ба манфиаташ набошад. Масалан, таври мулоҳиза карда метавонем, яке аз ҳадафҳои ҳамин ҳамоиш ё ҳамин вохӯрии сарон, ташкилкунандагони ҳамин вохӯрии сарон дар он медиданд ки вохӯрии сарони кишварҳои муслимон дар он медиданд ки алайҳи Эрон як навъ муборизаеро роҳандозӣ намоянд бо баҳонаи мубориза алайҳи терроризму ғайраву ҳоказо. ҳамин чизҳоро нозикиҳоро бояд ҳамеша дар мадди назар доштан лозим аст. акнун ҳозир тоҷикистон дар як марҳилае қарор дорад ки бояд ки интихоб кунад бо русия ва ирон ё ки бо амрикаву кишварҳои арабӣ. Ба назари шумо ин интихоб чӣ гуна хоҳад шуд? Ба фикри ман бояд ҳам бо ину ва ҳам ба он буд. ҳам бо ину ва ҳам ба он. Чун мебинем дар мубориза алайҳи доиш амрико ба ин шакл ё он шакл ҳам бо русия ҳам бо ирон ҳамкорӣ дорад. Пас ҳамкорӣ бо амрико маънои онро надорад ки бояд аз ҳамкорӣ бо русияву эрону ҷумҳурии мардуми чин даст кашад. ҳамчунин ҳамкорӣ бо онҳо маънои он надорад ки бояд аз амрико рӯямоно гардонем. яъне бо ҳама бояд ҳамкорӣ кард, вале ҳамкориро бояд тоҷикистон дар асоси шартҳои худ ба роҳ монад, дар асоси манфиатҳои худ ба роҳ монад ва ҳар тасмиме ки мегирад гирифта мешавад дар ин ҷо бояд ҳатман раъйи худро дошта бошад. Нашавад ки барои тоҷикистон кишвари худ аслан таваҷҷӯҳ ба як самт хеле пурхатар аст. бояд тоҷикистон ҳеҷ гоҳ ба як самт мутаваҷҷӯҳ нашавад, бояд ба самтҳои бисёр мутаваҷҷӯҳ шавад, ба он хотире ки амнияти худашро нигаҳ дорад. устод, ба назари шумо пайвастани тоҷикистон ба ҳамчунин эътилоф ба суди тоҷикистон хоҳад буд? аз ин тоҷикистон чӣ баҳра мебарад, чӣ манфиат мебарад? агар сухан танҳо аз мубориза алайҳи даҳшатафканӣ дар ҳамон фаҳму мафҳуме ки ҳамаи кишварҳо муттафиқ бошанд сухан дар ин бор рафта бошад, фоидаи сиёсӣ аст. аҷаб нест ки фоидаи низомӣ мегирад, аҷаб нест ки фоидаи иқтисодӣ ҳам мегирад. вале агар ҳамроҳ шудан дар асоси фаҳмиши терроризм чист, ба фаҳмиши ки ақтоби дигар ба он муттафиқ нестанд ба вуқӯъ пайвандад, он гоҳ шояд аз фоида тоҷикистон метавонад мутаваҷҷиҳи зарарҳои зиёд шавад. ин ба манфиатҳои русия халале ворид намекунад? худи русия бо арабистони саудӣ ҳамкориҳои тангу танг дорад
ба қарибӣ валиаҳд Москваро зиёрат карда буд ва гӯё дар назар аст ки худи оғои Путин Арабистон дора зиёрат мекунад. Яъне ҳамкорӣ дар ҳамкорӣ ягон чизи манфӣ нест. Аз ин дар ягон боқӣ ягон тарсу хавфи набояд бошад. Дар ин росту Тоҷикистон таҷрибаи хеле зиёд андохтааст ва тавонистааст аз хеле хатарҳо канораҷӯӣ кунад. устод, барои ин суҳбатҳои хеле пурмуҳтаво бароятон сипоси фаровон. Зинда бошед. Саломат бошед.